يا نور الهلال أقبل تعال فالشوق طال ассалому алейкум дӯстони азизи ман, рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. хуш омаден ҳама каса ба канали ман. имрӯз тарзи тайёр намудани торти скаскара барои шумо пешкаш мекунам. Боз номи дигарам дора спартак, торти спартак. беҳад рецепти болаззат мешавад. ба мо лозимай 100 грамм маргарин, 3 дона тухм, шакар 190 грамм шакар, 1 пиёла камтарай шакараш пур нестай. баъд иҷада 6 қошуқ асалай. асали ма оби набот гирифтам. агар асали тоза боша 3 қошуқи пур андозен, асали ғафс боша басай. каме намак, сода охирда ҳамроҳ мекунем духтаро. сода 1 қошуқи калонай. маргарин 100 грамма я маргарин 200 грамма гирен. чен карда агар вай нафаҳмед аймобанш ду тақсим кунед 100 грамм мешава. шедра лета фарқ надора, маргарини ҳами нағз боша. духтаро ҳамаи ҳамира тухм, шакар, намак, маргарин болои плитада мондам гарм мешава. намеҷӯша, фақат гармш мекунем. об меша аллакай маргарин. сраза болошда плитара мекушим дар гармиш. ҳамун 1 қошуқи содара ҳамроҳ карда мекобем. ҳам хел реаксия метиҳад, камтар объёмш баланд меша. мегирем сраза какаоро ҳамроҳ мекунем. ман какаои кенда истифода бурдум духтаро. 40 граммша я пачка 25 грамм дора. якташа ҳамроҳ кардам бо яктаи дигаш ним зиёдтар. агар ки хоҳем ки ямхе вай шава теста сиёҳи хушрӯ биёяд, аз шоколад нера мегузаронед ки вақти пухтанда бо рангаш рӯшан мешава. ор духтаро 300 грамма. ина орда бисёр вақт мегем ба грамм гап занен. ба пиёла гап мезанам, бо ба грамм менависен духтаро. ина ма ба грамм орча гирифтам 300 грамма. 15 қошуқ орд меша пур. тамом духтаро. агар ки шумо бухоҳем ки тестатон сахттар шава, бо орча зиёд ҳамроҳ мекунед. ма ҳами хел қатӣ кардан мегирам барои камтар хунук шава. маргарин сахттарш мекунад, тунукунӣ осон мешава. ҳами якта дуташа мепазем, аллакай ҳамун жид ки сахт мешава. агар хоҳед халаденик дамоне сахтак шуд баъд бипазен. чанд вариант дора, ҳеҷ гап надора. ма ҳами хел ба гармиш тез мепазам. ҳами хел орд карда мепазам градуси 200 духовкада. дар байнаш листода намхе бо пергамент мекунам. тефлоновия и духтаро. шумо ҳам метавонед ки ба пергамент тайёр кунен, беҳад осон мешава. ай тефлоновия ҳам дошта бошен хубай, барое ки и многоразовия ҳам кора осон мекуна. беҳад кортон осон меша. тез пухта мегирен. дута боша вайш то пухтана иша тунук мекунен духтаро. ҳам хел кораи осон мекуна. ба ор тунук мекунем, умуман намечаспад духтаро. ҳам хел мулоими хушрӯ меояд ҳар як теста. занҳои азиз, кадоме ки дар атоми ширкати атоми кор накардесте, ман шуморо даъват мекунам. беҳтарин корае ки балот намесӯзад. дар 6 моҳ як бор харид мекунен. ҳар рӯз хариду фурӯш надора. маошаш баланда, аз 100 000 рубл боло мегирен. агар кӯшиш кардем боз зиёдтар мегирен. беҳтарин корае барои занҳои хонашин, занҳои дар декрет буромадагӣ, барои донишҷӯён, кадоме ки мехоҳад ки маблағи иловагӣ дошта боша, ҳар моҳа маоши худаш боша, метавонем ба ҳамин ширкат кор кунем. аввал нависен, буфаҳмед, кора омӯзен, кора сар кунен. беҳад хубиш дар чие ки шумо аз хона набаромада, дар хона нишаста тариқи як интернет онлайн кор мекунен. танҳо 2 одам мебиёрен, структура месозен. бо одами шумо одам мебиёра, ҳамин хел структура калон мешава, ба маош шумо мебироен духтаро. номеро рӯи экранда нависен. ҳамаи маълумоти пурраро муфассалтар барои шумо мефаҳмонанд. хоҳараки ма наставницаи ширкати атомияй. беҳад группаш калонай, группаш бақувватай. шуморо ба кор даъват мекунад, ҳамроҳи худаш ёрдам карда ба қуллаҳои баланд мерасонад. дар ин ширкат тамоми доруҳош ҳамаш гиёҳи табиияй. барои стресс дора, барои иммунитета баланд кардан. тамоми доруҳош ҳамаш шифобахшай. зудтар номерода муроҷиат кунен, кора пеш баред.
барои кремаш ман сливки кардам. Сливки ҳам қаймоқи килоакӣ 600 грамм бо 1 пиёла камтар шакар. Ами 1 пиёла камтара камай шакарш. Духтаро дар маразелник мондам, ам хел ҳамроҳ карда 20 дақиқа пас гирифтам. Бо миксер балат мезанем, баъд скушони молоко 1 қутӣ ҳамроҳ мекунем. Духтаро бинен иҷада 7 кор шуд. 7 коржи 20 сантиметра. Агар шумо хоҳем ки торти калон кунен, ҳами расходе ки ҳози ма дар описания менависем рецептча, ҳамира 2 баробар кунен. Мисол 3 дона тухм қати ма рецепта тайёр кардам, шумо 6 дона тухм қати кунен. Метавонен ки ҳами 20 сантиметра шумо 22-24 сантиметр кунен. 7 корж неву 5 та корж мешава. И вариантош ҳам мешава. Ма барои шумо бофаҳмондам ки и ба хоҳиши худтонай. Агар ки торти калон хоҳем кардан, и торти тайёр кардаги ма 20 сантиметра, вақти крем мекунем, крошка мекунем, бо 2 сантиметр дига калон меша 22 мешава. ҳами хела баландай, ҳам духтаро як ваҷа баланд буд, ҳам ба баракат мешава. Торти беҳад хушхӯрай. Кремш ҳам мувофиқи дилай духтаро. Меша ки креми пломбир кунем, заварной тайёр мекунем, бо ҳамроҳи қаймоқ якҷоя карда ами сливки крем пломбир мешава. Канали мада ҳастаи крем. Креми обични заварной ширқати ҳам мешава. Крахмал меандозем ба ҷои ордаш, як қошуқ орд тамомай. Бисёр намедозем, барои бисёриҳо намехоҳанд креми ҳами заварной отала мекунем, ҳами кремай. Ман хостам ки бо ҳами қаймоқ кунам, сабукхӯр шава. Баъзан вақт ами медовиёда ма креми заварной мекунам. Бо хостам ки сказкада ҳами хел сливки кунам. Пеш вақт ман тайёр мекардам духтаро, як 15 сол пеш ман сказка тайёр мекардам, кремша заварной мекардам. байнами отала мекардем, ана михали мекардам. Ҳатто кукурузни крахмал намедохтем, ортқа тайёр мекардем. Ҳозир бо хай пешравӣ шудай, рецептҳо дигар шудай, сливки қатӣ кардам. Иам беҳад варианти хубай, питатса мекуна тез. Ҳоли ман нишон метиҳам разрези торта. Бинен чӣ хел ҳар як ҳами корж чӣ хел пузирок дора духтаро. Пузирок дора, ҳами хел мехки омадагиай. вақти мепазен, аввал мягкия бояд камтар сахттар мешава. Крем мекунем, бо мягки мешава. вақти ҳавош мезана, сахт мешава. Сахти бадам нева камтар. барои ира ман ҳамаша пешакӣ мегӯм ки вақти пухтан ҳами ҳолату да омад, шумо будонен ки ҳами хела рецепт. ин ҳами хел крошкаша майда кардам, аз гирдош буромадагира ман крошка кардам. торти беҳад хушрӯй духтаро, мувофиқи хоҳиши шумо. касе чизи хоҳиш кардаги ман оста мепазам, саросима нашавен духтаро, барое ки ҳамаи вай ман дар як видео кардан наметонам. торти новинка гуфтен, ҳами тортам торти беҳад хушрӯй. кадоме ки мехоҳ идам пазен. барои ягон ҷашну маъракаҳо метонем бупазен. беҳад торти хубай. يا نور الهلال أقبل تعال فالشوق طال وقلب سما نحو سما مترنما لا تنقدر أنت الليل روحي دواء رمضان тарзи омода намудани фатири қатқат. ма бо дурож тайёр кардам. оби гарм духтаро, 300 грамм оби гарма, 1 стакан пур дурож, баъд камтарак равған, 2 қошиқ равған, ҳами хел намак, 1 қошиқи калон намак. хамира мешӯрем, на сахт на мулоим. дурож қатӣ кардам фатири қатқата. иш фатири кӯракияй духтаро, бо ҳамроҳи орди гандумӣ. ишам равған, оби гарм, намак, сода ва орд. инам равғанша бисёртар мекунем. и барои шакароб тайёр кардистам. и фатири кӯракия, фатири қатқада ҳами хел мулоимтарак, барои дурож қатӣ кардам мулоимтарак мешава. қатқадош хел мулоим мешава. вақти бедурож кардӣ камтар хрустяшӣ мешава духтаро. ба чӣ хотир дурож кардам ки рамазонда хали
қоқтарыш нагрузкаи жилудкада мулоимтарыш хубай. вақте ки ман сливични масла мекунам қабатшда, сливични масла беҳад мулоимак мекуна, резонак мекуна, хеле хушрӯ мебиёя, беҳад хушхир мешава. дута золача кардам ша, барои ки столи ман майда, якта золаи калонам мешава. ба хотири стол майдаи дута кардам, барои ки як фатир мекунам, як дами калон мекунам. рӯзи дуроз ки пухтупаз мекунем, успед намекунем духтаро. инам хел мулоимиш ҳами қаҳай. об намекунем. ҳам хел ҳамаи ҷош намешакем, тоб метием, баъд аймобайнаш мебирем. аймобайнаш биридем, бо як тақсими дигар карда мебирем, барои қабатош хушрӯ маълум шава. ҳами хел печонда, дуюм зволашам ҳами хел тини карда мебирем духтаро. дуюмшам ҳамчунин. баъд тоб метием гирдо ба гирд, як золаи калон мешава, мемонем мераса, барои ки дурож дора, мемонем мераса. баъд тини карда тухм мешакам болошда, кунҷити сафед мепошам, дар духовка мепазам. беҳад фатири мулоимак мешава, барои ки агар фатири қадқада бедрош кунам, вай сахттар мебиёд. рамазон набошад, хеле бедрош бисёр мекардам, барои ки нагрузка мешава жилудкада, агар дрожиш наандозем. И хеле нормальния хӯрданашда. ҳам фатири кӯракмам тайёр шуд. барои шакароб тайёрӣ дидестам, ҳам салати авашной мекунам. инҷа салат барои шакароб тайёр дорум, бо якта салати дига авашной, ҳам хел зелёни горошек дора, салатни лист дора, лимон дора, редиска дора, помидор, бодиринг, ҳамаша бо як шакл реза карда, оливкови масла қатӣ ҳамроҳ мекунем, каме намак, авашнои салати фоиданок. салати шакаробиам тайёр кардистам. раҳмати калон дӯстони азиз барои дастгириҳотон, барои суханҳои беҳтаринтон. худованд аз ҳамаи шумо розӣ бошад дӯстони азиз. духтаро ами магазини English Home рафта будам, кушодашавиш як магазини дига кушодан, ҳамунҷа харид кардам. Я подставка гирифтам барои нами кришкаи сковородка, ҳарчи мемони меша посударамони хали тарелкара подставка. Баъд ята дозатор гирифтам, полотенца гирифтам. Дозатора барои жидки теста анаи панкейкам хали чизор карданда. Я сковородкаи ка каструлчаи майдаҳак бори гирифтам, размери 12. Як глаки дига гирифтам. Ина хали барои сир тиёрка кардан болои питсада гирифтам. баъд якта откривалкаи консерва гирифтам ки вечна проблема буда микорчақати опасняйда, яки даста мебурӣ. баъд гирифтам ини хали коври гирифтам барои стол, 4 я наборш дутаи дора, 4 мешава. Ина набора гирифтам посудара. И
6 салатница дора ба 1 калон дора, ҳамхел косачаи калон дора. И шишагияй, инам хел болош блестящияй, дарунаш ҳамхел матви. Ира набора 105 сомон гирифтам. Дазатра 50 сомон, хайёша 21 сомон, 20 сомон, полотенцоҳора 30 сомонӣ. Баъд инаи косачаи гирифтагим сковородкара 12 сантиметрара 6 сомон буд. Баъд обши ҳами чизи мегири духтаро ҳамаша гирифтам ба 25% скидка мешава. Ин нархҳое ки дар ҳамун витрина ҳастай. Баъд обши иҷада ҳами ай нархаш 25% скидка мешава, бо картаи пайкарқати 30% мешава. Издания навк шудиам барои кушодашавиш ҳамхел скидкае. Духтаро то наворҳои оянда дар паноҳи Аллоҳи меҳрубон бошед.